ассалому алайкум дӯстони азиз. Апа ва хоҳаракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хушомадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Ва рӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр намудани як намуд пирожни зебо ҳам болаззат. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад дар рӯи экран нависта мемонам. ҳама як бори дигар гуфта мегзарам ки то ин ки барои шумо фаҳмотар бошад, чӣ хеле ки шумо медонед аллакай хитон фаҳмиден рецепти ма фаҳмиданаш осон ай дигар рецептҳо фарқ мекунад. ранги ӯ хоҳаракам нависта дар комментария ки апаҷон ҳами қама пухтупазорро тамошо мекунам, ай узбекҳо тамошо мекунам, ай тоҷикҳо тамошо мекунам. якум бор ҳам хе осон фаҳмондана дидам ки шумораи тухм қатӣ қошуқи орду шакар мувофиқ када гуфтагия. ҳо духтаро иам як намуди чӣ мегӯянд усули кори ма ҳай. барои ҳамин ҳар як инсон як тони гапзании худша дораю, як усули кории худша дора. ман хостам ки дар ҳамаи каналам ҳами ҳар як шахса ба ягон тарзи гапзанӣ ё ки ба ягон намуди усули кораш мешиносанда фарқ мекунанд. ман хостам ки мара рӯи ҳамаи рецептам бишносанд. барои ҳамин кӯшиш кардам, граммора ба қошуқҳо гардондам. тоғри кардам барам хел барои шумо осонфаҳм карда мондам, то ин ки шумо ба осонӣ ёд бигиред. дар инҷа мо 10 дона тухм зардишаи сафедиш ҷудо кардем, 10 қошуқ шакар кати лат задем. анам хел сахта как шавад духтаро. миксертон агар ки объёмаш паст бошад, анамон бисквити шумо суст мебиёяд. ӯ чизе ки шумо мехоҳед ӯро ба даст оварда наметонед. баъд бисёртар бизанед то ин ки анам хел сахта как шавад. чӣ хеле ки дидем хай миксер кардестем. баъд ози зардии тухма меандозем, як камтар якҷоя мекунем, тамом. бисёри баъд намекӯем ша, барое ки анами объёмаш паст мешавад. боз мо дар канал як пирожни сафед тайёр карда монда будам. нағз дастгирӣ кардем. баъд саволорам бисёр буд ки апаҷон раҳмати калон ки гуфтен ки сари ҳар як тухм як қошуқ шакар, як қошуқ орд, лекин нагуфтен ки ҳамун қошуқи мо хеле кӯҳбарин шавад ё ин ки хел ҳаворак шавад, нагуфтен. ҳарчанд ки ман гуфта будам. баъд озир ман видео кардагиам духтаро қошуқи шакара чӣ хел мегирем, қошуқи орда чӣ хел мегирем. ҳозир дар ахири видео мемонам духтаро, чунки ҳозир ҷа натонистам ки дар куҷои видеом бимонам. охири видеода мемонам. агар ки хоҳишмандо бошед охири видеоро нигоҳ кунед. анам хел қошуқҳо чӣ қадар будагиш навор кардам. 10 қошуқи гирифтам ман навор кардам. баъд дар даруни чӣ хеле ки шумо дидед аллакай какао разрехлитил дар даруни орд ҳамроҳ кардаги буд. дар инҷа шумо охири видеоро нигоҳ кунед. ман видеое ки мақсад чӣ хел қошуқ қатӣ гирифтам, чӣ хел какаоро қатӣ разрехтил якҷоя кардам дар даруни орд. ҳамаша хушрӯ нишон додагиам. ҳамаи кӯшишу заҳматом духтаро барои шумо. ҳазор раҳмати калон шумо даям ки видеои моро тамошо мекунену дастгирӣ мекунед. лайку комментариҳои худтона мемонед. касое ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен, хоҳиш мекардам ки подписатсия карда видеоро баъд тамошо кунед. беҳад хурсанд мешавам, барое ки ами статистикаи ютуб даромада нигоҳ мекунам. бовар кунед 80% адами тамошобинои ман беподписка тамошо мекунанд. ҳарчанд ки ман медонам ки барқасд намекунед. аз зиёди ҳами подписчикои мо, апаҷонои мо, хоҳарҷонои мо ҳамо намефаҳманд чӣ хел подписатсия мекунанд. подписатсияш чия, лайкаш чия, комментарияш чия. зиёди ҳами апаҷоно хоҳарҷонои ман мада мебуранд ватсапда мегӯянд апаҷон вақте ки шумо лайку комментария подписатсия мегӯед бахшиши зиёд мо намефаҳмем. агар не илоҷиш боша 1000 та лайк мемонем мегӯянд. барои ҳамин поёни ҳамин видеое ки тамошо кардасен нигоҳ кунед. ҳамуҷода подписатсия навистагиам. подписатсияро меҷиқен ва якта смайлики дасткати ништияк кардагӣ ба гуфти худмон ҳамуро меҷиқену баъд дар комментария фикрҳои худтона менависед. кадоме ки намедона ҳамвода гуфтам, кадоме медонед ҳазор раҳмати калон
медонистагиҳо ҳаррӯза комментария мондастен, дастҳои шумо дард набина ки лайк мемонен, комментария менависен. дӯстони азиз, дар инҷа боша шуморо кати ҳамин апаҷон мо шинос мекунем ки апаҷони мо соҳиби як бигем ки зиндагии ободу осуда, фарзанддор, соҳиби шавҳар дар хона нишаста анамхел дар ширкати атомӣ кор карда оликҳои нағз мегиранд ва ин кори худшона дида чӣ қадар маъқул шуда, осонии кори ширкати атомиро дида мехоҳанд ки ҳамин занҳое ки бекор мақсад дар хона шитагияну ба пул ниёз доранд, ҳамин занҳои мо дар кӯмак карда кора ёд диҳанд, то ин ки дигар занҳо низ дар хона бекор нашинанду ҳама телефонҳои худшона мақсад ба ягон кори дуруст истифода баранд. Ҳамин як телефони ватсапдор дар кор мешавад тамом. ширкати атомӣ баъд беҳтарин маҳсулотҳо дорад ки беҳад ҳамин рӯзо дар зиндагии мо даркория барои занҳо худшона нигоҳубин кардан, барои саломатӣ, барои намедонам зебогӣ ҳама намуди маҳсулот дар инҷа пайдо карда мешавад. бо ба наздикӣ дидум духтаро пасударам дуровардиянд, кастрюлу ҳам хеле чизоям дуровардиянд. беҳад ҳамин качествоҳошон нағз, духтаро пушаймон намешавед. ҳамин апаҷони мо дар нависен, нозук карда ба шумо мефаҳмонанд наставни ки беҳтаринанд, бовар кунед пушаймон намешавед. ширкати атомида хеле падаркоҳо чизо набуданд, бо падаркоҳо мондиянд. духтаро ин чизоша бо ба наздикӣ мондиянд. бовар кунед бениҳоят кор осон шуда гия дар ширкати атомӣ. худаш ки осон буд, боз барои рӯҳбаланд кардани занҳои мо падаркоҳо мондагиянд ки метавонед ки шумоам соҳиби ҳамон падаркоҳо шавед. нависед номерои анами апаҷони мо бо шумо нозук карда мефаҳмонанд. дар инҷа боша апаҳу хӯракҳои ширини ман крем тайёр кардастам. нимта сливкия, дар инҷа як дона варёнка, як дона какао лозим мешавад ба мо. сӯгӯшонкаро барои чӣ номбар накардастам, лекин ман андохтам барое ки духтаро вақте ки сливка хариданӣ мешавед, эҳтиёт карда харед. сливка сахтае. ин ай ҳамсоя ҳай ин закасае духтаро. дар бораи закас ман барои шумо мегӯм. вақте ки сливкаро гирифтиянд сахт, ман срокша нигоҳ кардам, срокшам хушрӯ, срокш дар ҷош, ҳамаш 100%, лекин манам хеле вақти харидорӣ кардан сахт харидиям. вақте шумо харидорӣ мекунед, ҳам хеле қитичаша якбор билиқонед ки ранги шира борина, ранги ғавзтарак боша ё ин хеле сахти бад набоша. чӣ хеле ки ҳозир шумо дидед, вақте ки ман коробкаш холӣ кардам, сахт будак. барои ҳамин камтар сӯгӯшонка ҳамроҳ кардем. набошам дар ин креми мо варёнка, какао, сливка меравад. нимта сливка меравад, як варёнка, як дона какао меравад. барои ҳамин ман чунин навистагиам. дар ин ҷайна чӣ хеле ки дидастен, камтар барои гулмонӣ ман отдельно мегирам, баъд мондагиша ҳамаша дар қабатҳои анамон бисквитмон мемолем. ман пропитка накардам духтаро, барои чӣ ки ҳама қадар анамон бисквити мо мулоимак шидагӣ буд ки ҳоҷат ба чӣ набудак, ҳоҷат ба пропитка набудак, беҳад мулоими бад пухтагӣ буд. барои ҳамин накардам ман. баъд ин ҳамсоям раҳи дур мебурданд, чӣ сусти бад нашава гуфтум, барои ҳамин накардам. шумо агар ки камтар хеле сухой биёяд, агар ҳамин бисквитто метавонед ки қандоб кунед ё ки ҳамин сӯгӯшонкаро як қошуқ бигирен, об қати якҷоя карда метавонед ки дар қабатош бирезен, ягон ҷои мушкилиш неста, осон карда шумо фаҳмондастам. ана баъд дар инҷа чӣ хеле ки диден чен мекунем, мебурем. чӣ хеле ки дар бораи закас гуфтум духтаро. бисёр дар комментариҳо менавистед ки апаҷон чӣ дар закас намегирен, апаҷон шумо закас мегирен ё ин ки намегирен. бо як хоҳарҷони мо бисёр маслиҳати нағз дода буданд ки апаҷон ҳамин кондитери худтона кушоен, ин қадар ҳунар дорен, чида намекунен. анам хеле маслиҳатҳо доден. ҳазор раҳмати калон мегӯм ки шумо апаву хоҳаракҳои ман шидаген нигоҳ кунем ба дастгирии якдигар, ба маслиҳати якдигар мо ҳама пеш мерем. дар зиндагӣ пешрав мекунем, пешравиҳои зиёд мекунем ҳамхалӣ. мақсад ки дар қабати мардакомон як ёрдами худмонам мерасонем. хай яккӯ шукри худо мардак мо ҳастанд, кор мекунанд,
нигоҳубин мекунанд 100%. лекин хай яку мардакорам ай оҳан нестанд ку ами дасти занакам бираса дар зиндагӣ кӯмак кунад. фикр мекунам ки ин фикри беҳтаринай. ягон ҷои мақсад чизаш нестай да, минусаш нестай. барои ҳамин ма ба хулосае омадам, ҳамун комментарияҳои шуморо хонда ба хулосае омадам ки анам хел закас бигирам. инами якум закаси мае ки ма пирожниро закас гирифтагиам. барои ҳамин лекин қабул намекунам маҳсулот харида оварда додан, барое ки инам хел чӣ хеле ки дидем чизе ба дилам намехарам. баъд ман азоб мекашам. баъд чизе ки мақсад ман мехоҳам, ман чизи безеба намехоҳам духтаро. вақте чизе ки тайёр мекунам, ҳамун чизи ман мепухтагӣ ҳам маззаш бомаза боша, ҳам видаш хушрӯ боша, ман беҳад ами чизи хушрӯро дӯст медорам. барои ҳамин ами ҳамсоярам гуфтам ки дигар ай спас карданӣ шуден, маҳсулотатонро қабул намекунам. анамо пулшам мегирам, худам мехарам, ба дили худам тайёр мекунам. мақсад ки пулша ҳисоб мекунем. баъд номерома мемонам духтаро кадомида дар шаҳри Душанбе дар кор боша пухтупазо, причуда, самбуса, салат, анам хел пирожниҳо дар кор бошад. агар нархи арзон дастрас, мақсад ҳам навор мекунам, ҳам заказ мегирам. кӯшиш мекунам ки як ёрдамам дар зиндагӣ бираса, ҳам барои шумо наворои нав ба нав беҳтарин кунам. инам хел дӯстони азиз, дар комментария нависен ҳамин фикре ки шумо қатъи бо маслиҳати шумоу анам хел хулосаброриҳои худам қатъи сари ҳамин мақсад омадам. шумо чӣ мегӯед? дар комментария нависен, комментариятонро ридdat мекунам. иҷода руқияҷон дудона трайфл тайёр карда. хай диден чӣ хеле ки диден зиёд баъд камера кардагӣ нестам. тарзи тайёр карданашам камера накардам, чунки бефараи баъд шидам ира тайёр кардам. барои ҳамин натонистам навор карда. иҷода хай пирожнии мо тайёр шид. нигоҳ кунед чӣ қадар пирожнии зебо. кадоми ҷойша нафаҳмид метавонед ки дар комментария нависен. фикр мекунам ки ами оддӣ осон карда фаҳмондагиам. ози бо дар рафти видео қошиқора чӣ хел гирифтем, ҳамаша барои шумо бо навор кардагиам духтаро. инам хел ҳамаактонро ба худованд месупорам. худованд аз шумо розӣ боша барои намо дастгириҳое ки мекунен. мегӯм ку намо дастое ки лайк мемонен, комментария менависен, подписатсия мекунен, ана ҳамун дасто дарда набина. ҳаматонро дар назар дорам, ҳаматонро дӯст медорам. комментариятонро ридdat мекунам ку чӣ маслиҳатҳо боз метиҳед мада. бовар кунед маслиҳатҳои шумо боис шудагие ки ман ами хулосаро барои худам бировардагиам ки чида ки ҳам қадар ҳунар дораму истифодаш набарам. ҳазор раҳмати калон барои маслиҳатҳои медодагитон. наку дар иҷа чӣ хеле ки шумо дидестен, ман оҳиста оҳиста ҳаганам хел шумода нишон додестам. тез тезакда намемонам ки шумо бубинен. барои шумо фаҳмо боша. инамҷода ман 10 қошуқ шакар мегирам. баъд як нозукии дигар, як секрети дигар духтаро. вақте ки шумо пирожнера шоколадне мекунен, бисквиттон шоколадне, какао меандозен. вақте як дона какао меандозен, як қошуқ орд кам бигирен. агар 2 дона меандозен, 2 дона қошуқ кам бигирен. барое ки какао хучам сахт мекуна ай ҳамун ҷиҳат. вақте ки ман ами мақсад гузоштам пеши худам да ки дар канал пухтупаз мепартом барои духтароне ки нав омӯзанам, душворӣ мекашанд ай ҳамин пухтупазо. чӣ хеле ки ҳар яки мо медонем дар хонаи ҳар яки мо нестай ҳамун посуда ё ки тарозуе ки кило бикашем ё ки чен бикунем нестай. барои ҳамин ман гуфтам бес ман бояд дар каналам як усули худ ман бояд ҷорӣ кунам ки мара ай рӯи ҳамун пухтупазам мақсад ай рӯи ҳамун рецептам мақсад бушносанда фарқ карда битонанд ки ҳамин рецепта ай кадом канал гирифтан шона.
барои ҳамин любой одаме ки дар кадом соҳае ки медроя ягон кор мекуна чӣ мекуна, бояд дар ҳамун ҷое ки кор мекуна як навоварӣ бояд бикуна. вай фарқ надорад, мақсад ту маълимаи ё ки намедонам бизнесмени ё ки ягон корҳои дигаи ҳамун соҳаи худада ки кор дар медрой бояд ягон навигарӣ ягон навоварӣ бикунӣ. Хеле ки ҳамун чизе ки ҳастай думи ҳамун кати рафтан гирӣ не, вай бояд худат ягон навоварии ай худат бикунӣ бояд. барои ҳамин маям дар фикрам ҳамин буд. баъд хай ҳамин кора кардам, муваффақам шидам то ҷое медонам, барое ки ҳамун видеое ки ман ҳамин чиро гуфтагиам ки сари ҳар як тухм як қошуқ шакар, як қошуқ орд, ҳамҷода зиёд як комментариҳо буд ки опаҷон то ҳол ҳамин видеоро тамошо мекардем, дар ягон ҷои хеле рецепт набуд. ана беҳад осонфаҳм нависта буданд ки мо надорем хел. мақсад шумо вақте бокал мегӯед, стакан мегӯед, пиёла мегӯед чӣ, мо намедонем ки андозаи вай чанд қайд. хеле миннатдоригӣ карда буданд. бовар кунед ҳамун видеоем ки ҳаминро ман ҳамин рецепта мондагиам шумораша намегӯм, лекин як бигем ки дар канали ман ранги рекорд борӣ шуда барои подписчик. бисёри подписчиком дар ҳамун видеом омадагиам. иҷода чӣ хеле ки дидем 8 қошуқ орд гирифтам, 2 дона какаоро ҳамроҳ кардам, ҳамаша якҷоя мекунем. ва чӣ хеле ки дидем дар аввали видео, баъд дар даруни намуд тухме ки лад задем қатъи ҳамон ҳамроҳ кардагем. тамом духтаро, хайр духтаро, то видеоҳои оянда ҳамаактон дар паноҳи худо бошед, ҳамаактона худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда.